салому алайкум дӯстон. Хади ҳозир мо дар ноҳияи тавиллара дар деҳаи Ди Болуқ қарор дорем. Камтарак лаззат барем. Ана хостем ки ҳамин лаззате ки мо дар ҳамин шикору дар ҳамин тамошои табиати ноҳияи тавиллара мебарем, мақсад ки шуморо ҳам хостем ки ба навор гирем. Дӯстоне ки дар сайтҳои иҷтимоии интернетӣ ҳастанд, моро тамошо кунанд. Марҳамат, тамошо кунед. ҷам неки сипандор буда. Ами гили нами сипанда ӯзи худаш. Ин тараф ҳамаш сипанд. Сипанд ва дараҷааш бисёр айнеким. ами ка бародаро пушча мегзари сари хусор мешава. мо ҳам кам тараки дига мондагие ки ба сари хусора наздик шем. Ниято ҳаст иншоаллоҳ ку абедмона бикунем, ҳаракат мекунем, бо чанде ки успед кунем. ӯ тараф кӯҳои барфдор тарафҳои ноҳияи ғарб мешавад. Конкретный разбор аю. Уже پوری نغزه